Путин. дар солҳои раёсатҷумҳурии Владимир Путин ҳадди ақал 13 муҳофизи собиқи ӯ соҳиби курсиҳои баланди давлатӣ шудаанд. дар оғози давраи панҷуми президентии Путин 7 нафари онҳо вазифаҳои масъули ҳукумати федералиро ба уҳда доранд. яке аз собиқ муҳофизони машҳури Путин Алексей Дюмин аст, ки аз соли 1995 то 2013 дар мақомҳои гуногуни хадамоти федералии ҳимоят аз президенти Русия ифои вазифа намуда, сипас ба курсии волии вилояти Тула нишаст. имсол баъди пирӯзии навбатии Путин дар интихоботи президентӣ, Дюмин дабири шӯрои давлатӣ ва ҳамзамон ёвари президент таъин шуд. гуфта мешавад, ки Дюмин амалиёти интиқоли президенти барканоршудаи Украина Виктор Янукович ба Русияро раҳбарӣ кардааст. дар суҳбат бо рӯзномаи русии Коммерсант, Дюмин гуфта буд, ки боре Путинро аз ҳамлаи хирс наҷот додааст. Область Тула навсегда останется в моем сердце. Валерий Пикалев дар соли 2014 раҳбарии яке аз раёсатҳои хадамоти федералии ҳимоят аз президенти Русияро ба дӯш гирифт, ки муроқибати пойгоҳи Путин дар минтақаи Валдайро мадди назар дорад. нашрияи проект дар соли 2023 гузориш дода буд, ки дар Валдай қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Алина Кабаева бо фарзандонаш низ ба сар мебаранд. Пикалев дар соли 2019 ноиби волии Петербург ва пас аз таҷовузи Русия ба хоки Украина раҳбари эҳёи шаҳри ишғолшудаи Мариупол таъин шуд. ҳоло ӯ дар курсии сардори хадамоти федералии гумруки Русия нишастааст. Дмитрий Миронов дар соли 2010 зимни сафари Путин дар мошини Лада Калина аз Хабаровск ба Чита муҳофизи Путин буд. ӯ дар мақомҳои гуногуни хадамоти амният ва ҳамчунин ниҳоди позбонии президент хидмат намуда, соли 2017 волии Ярославл таъин шуд. ҳозир Миронов ёвари президенти Русия аст. Дмитрий Степаненко аз соли 1998 то соли 2004 дар полки президентӣ хидмат кардааст. ин муҳофизи собиқи Путин бо вилояти Ярославл иртиботи қавӣ дошта, замонаи раҳбарии ҳукумати ин устонро ба дӯш дошт. баъдан Степаненко вазири кишоварзии вилояти Москав шуд ва ҳоло муовини раиси Кумитаи моликияти давлатии Русия мебошад. солҳои 90 Александр Куренков муаллими тарбияи ҷисмонии мактабе буд. баъдан ӯ ба хидмат дар ФСБ ё хадамоти федералии амният ва Росгвардия ё худ Горди миллии Русия роҳ ёфт. соли 2022 Путин Куренковро ба мақоми вазири ҳолатҳои фавқулодаи Русия пешбарӣ кард. ҳангоми обхезиҳои соли 2024 сокинони вилояти офатзадаи Оренбург аз кори Куренков норозӣ буданд. Юрий Котов то соли 2017 дар хадамоти ҳимоят аз президенти Русия ифои вазифа кардааст. соли 1991 маҳз Котов ба Борис Елтсин кӯмак кард, ки дар рӯбарӯи ҳукумати Русия болои танк барояд. ҳозир Котов ёвари фармондеҳи Горди миллии Русия аст, ки дар гузашта мисли Котов муҳофизи Путин буд. Виктор Золотов аз соли 2000 то соли 2013 раёсати хадамоти ҳимоят аз президенти Русияро ба уҳда дошт. қабл аз он ӯ муҳофизи президенти Елтсин ва мери Санкт-Петербург Анатолий Собчак ҳам будааст. соли 2018 сиёсатмадори мухолифи ҳукумат Алексей Навалний дар бораи Золотов таҳқиқоте нашр карда буд. дар пайи он Золотов Навалнийро ба ҷанги тан ба тан даъват карда ваъда дод, ки ӯро шадидан латукуб мекунад. Золотов ҳамоно раҳбарии Росгвардияро ба дӯш дорад.